Салом алейкум дӯстони азиз. Ҳаматон дар моҳи шарифи Рамазон муборак. Я бори дигар хостам качма камтарак суҳбат кунам. Имрӯз ҳаво камтар безебени ки гуфтан ки ҳаво нағз мешавад, насиб шава ба пагаю дига чӣ кунем? Ҳаво гарми нағз шава чӣ мекунем? Мебурем як қолин полином мешӯем. Баъд духтаро барои блогеро хостам, гуфтан ки ман конкурс гузарондастам. И конкурс фақат барои блогеро дахл дора. Агар хоҳем как спонсор участвовать кардан, марҳамат нависен. WhatsApp ман дар таги видео ҳастай. Ҳозир хая уже чанд кас ҷамъ шудаги блогеро. Барои ин қа хостам як бор дига шуморо бугум ки баъд у дафъа конкурс гузарондум, мара духтаро нависен ки чӣ ба мора нагуфтӣ, морам хуш мешудем кардид. Барои ҳамин қа духтаро марҳамат муроҷиат кунем, гап мезанем, суҳбат мекунем. Барои ин қа хеле як хабари нохуш дига барои ман. Нигоҳ кунем. Ирадо дар чанд рӯз омада бад зад шикаст. Аввал нимша шикаст, ними дигаша нодира шикаст, ними дигаша то лаваш бадагира ки шикаст. Ану шикаст. Барои ин қа немтари кору борои безеб. Меган агар оина шикана чиқа безебай да, хосияти нағз надора. Агар худ ба худ бишкана, агар як кас шикаст, значит як кас шикаст. Барои ин қа чӣ кардан дар кори оинаро паскари партофтан дар кори. Доштум хеле имрӯз накарда чаро пушидам барои ки ҳаво нағзай. Ҳозир як чӣ кунем? Хеле наконец-то камераи ман зарядякша ёфтум. Теперь амма чиёи дузандагима да ҳами снимат мекунам. Даже агар ягон ҷо пикникам ягон ҷо рафтем, да ҳами чӣ мекунам. Асобна барои ки фоида дора мегум, барои ки дар кора, барои он одамое ки чӣ мекунанд, блогеран, да, например, нигоҳ кунед. То есть свободненько дастами бардорим, метавони уже хата съёмка када. То есть ҳам мебинед чико кадестай, ҳам ҷора съёмка кадестай. Так что нам хеле бисёр камерачаи хубай, ҳам майдакай, вазми нестай. Так что нам хеле коро духтаро. Хай бод наоша мехарем. Надира биёд бубруту чи важнитари. Вай ҳамаи овоз буромад. О, почи зебудам ғав дидак. О, усубеста почаам ях кардам. Почай малаку. Не, поча не. Ба худо ли ҳама мона химик мегӯяд. Бе оли бе ки обфамай вайш мемуна. Ёда гина намеги? Чор тара шукам. Сета плюс боята дига. Я дёб двойное, помни? Хта деуна кадай. Ях кадам. Всё тамом. Я бургу. Май. Брай хокни, ма медонам ки ту хов намекни. Приколамо бичак. Са. Хуб тарина камера ма мехалта. Бе, просто дастате ма ина ҷиқам. Тамом ҳаме последний чӣ мондага? Ай. Последний аҷола, аҷола мекунем. Буд мекунем баъд тамом. Не, як лемшӯи дига дур омадестай. Дига намемонам шута. Барои ки 5 этаж ов намебурояд, ҳуҷара ов кунам 5 этаж нест. Як химонда ҳастай. Барои чӣ ки ман саҳара гирон мондаги будам, ова балоги ёраби, ова гирон мемонанд, мода намебия. Акмай сара гирон будам, кани чӣ кар меша? Ки вес падеза ов нест, фақат мода. Коварни будай. Мардум да кам ов теофе. Ай, мо ҳар рӯз чиқа бе ов будем. Қазобкаш не бе ов. Ва, ана кумуди қадига ю азобкаша. Ягом та ҳами се дарби, ягом таш ов надора. Се дарус беса чанд дари ки дайним ҷаз ов надора. Ов фақат дамонай. Ладно. Чиқи? Ира, ҷо махтам мекунем ишлам шуна бре махтам. Ай, да ки кети ван бара овоцун. Оча ба ёра медуздан. Сейчас бардуза приода нестарак. Ҷум сӯ пот кар мешава. Ҳавора бинан чиқа хушрӯае. Ягон рӯз насиб шава чӣ равем, пикник равем. Да, насиб рӯза кушоӣ.
духовка кардагимон аврад намебарем метем духовка. Возврат. Возврат шмекне. Духовка фақат болош кор мекунад, таки шур мепаза. Болош. Не, болош кор мекунад 100%, тенш камай. Оха фақат ҳамун гирдакш мепаза, Да, ҳамун охи. намепаза. Поён шадид, поён хамак мепаза. Оха аму я бор тена дида нагирифте ба. Намедон дафа мегирам. Як чай дига гуфт 600 сомон гуфт. Умами арзада ухал. Оха öyle be apa brain. Ayvalna gireyim. Vay хушрутара. А волна примерно часме. Волна гири бо надёжнее. Гарантия. Да. Охи чизи корбон медони ки худиш чи хелия. Волна гарантия дора. Вот так шиноз гуфта рафтем. Гуфти дизе мо аяму мегирем. Гуфти ҳамо русафа если хочешь кататься, то люблю и саночки возить. Ва, ану. Ну, Чё, чанджу? ой, потом. Сета. Хула картон. Как что нам хели? Амин. Как что нам хели? Что им? Сетара озиш адам едем да гёфтом мекунем. Уна ҳаглемон ростаки. Худа боло гирем? Не ростаки уна глемон акашол кадаги. Дабари гилем мемонем агане. Дабари аму глемон унема. Ида хамидана. Рӯзадори бо апа тозаи бад шуштая. Бия глемон анишон чи. Шуват бисёра. Хай ҳамон биё нарам ус офтобу меказа. Ята майдачаям нарӯ парӯи треза кардум. Ҳозир чӣ кардам дар хӯрай? Бараем духовкара бурда додам дар хӯрай, духовкара мебарам метем. Хай гуфти ами ки байталчамон чӣ мекунем? Айвална мегирем. Айвална мерем мегирем. Ҳучи айвална қимату беҳимат. Зато Садиқо истифода мактабо то 16 ҳама махкам ҳама карантин. Намедонам ка як вақт ҷидо мекунем куда пура чӣ мебарем. Тарафи исора, тарафи ягон ҷой пикник мебарем, худмо пахтпаз мекунем, тайёр мекунем. Я нигоҳ хизанҷа нигоҳ. Обжорочка. Красавица моя. Ну, гарасяк Папки мекунем, ҷей мерафтем ино махтаем. Оварден?